ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Москва ҳам ҳастанд. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, хоб чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот дар WhatsApp имо экранмада роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навора сай хонаи фурӯшӣ аз территорияи Москва, аз территорияи шаҳри Бохта, шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Тисёр, Ёвон, Кӯлоб, Данғара ва Рудаки дигар тарафҳо ҳастанд. ҳам хона, ҳам замин, ҳам дача, ҳам квартира ки аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона ё ки квартира ки лозим аст, дар комментари нависен. мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 114 сомонӣ аст. навора сар мекунем, маҳрамат рафта то охираш тамошо кунем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон ҳо дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ҳо бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди босонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадаи. мегзарем бар навори хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастае ки срочна қарор дорад дар Москва, Одинцовскида, район Галатсино. территорияи Москва аст, ҷои беҳтарне ки ҳамин ҷои главни Москва ки центрае. хоб территорияи Россия, Москва, Одинцовский, район Галатсино. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастае ки обсвет пасияни аст. дӯстон азиз, дуруни хонаҳо 115 квадрата обсвет мушкил надорад. наздикии электричка, мактаб, мағоза ва дигар чиҳои лозимӣ ҳамааш дар пешаш. ҷои беҳтарин одамое ки дар Москва медонанд ки ҷаги ҷое, яъне ки Москва ҳамин яъне ки центрда Одинцовскида, ҷои беҳтарин, ҳамаи шароитош муҳайё, ҳуҷҷат дорад. дӯстон азиз, дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 3 миллиону 500 000 рубл ки бо муомила дорад. ин хона а як бародари тоҷики хонае ки бо нашод сумош мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. ҳамин ҷои ҷигари, ҷои центри ҳамин Москвада, ҷои зуш, яъне ки Одинцовскида бисёр бародаро медонанд. хоб прамои рақамҳои Россияе ки WhatsApp ам дорад, кадом метавонам харид хона ки лозим бошад аз Москва, Одинцовский, маромад дар ҳамин рақамҳои поёмда занг занед, дигар маълумотша гиред. ҳамаи шароитош мегӯям муҳайё аст, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. ягон саволтон боша, ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳо занг занед, маромад дигар маълумотша гиред. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Синода. шаҳри Кӯлоб, ноҳияе ки райони Синода. 4.5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ ҳастае ки як та коридор, як ошхона, як баня, як кухни, обсет гидаш маҳкам, ҷои чолоби ангур дӯстон азиз ва ошхона, баня, кухни ва дарахтони мевадиҳанда якчанд намуд аделни дорад. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдош дар назди хонада. 240 000 сомонӣ савдои хубам дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастгир ахираш 06, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. кадоми шумо ки мехаред аз шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Сино, маромад дӯстон азиз, бештар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирин. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, обшим чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар номераи болобода ки ахираш 2020 дар аввал имо бо WhatsApp пайваста метавонед роҳӣ кунед, мо реклама мекунем. аз шумо хоҳиш ки лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар таги завод гуфтагӣ аст, дар пеши саунаи Фирӯз. дӯстон азиз,
даҳанчӣ ами хеле маълумотҳо соҳибшон наистиям. ноҳияи ёвон дар таги завод дар пеши саунаи Фирӯзи даҳаначӣ ами хеле маълумотҳо. 5 сотиқ замин мансуат дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастае ки об ва сфедаста гирди хона полни худ маҳкам. хоб якта ҳамом якта калид дорам адел надорам ва блоки кришаша мега блокуш яъне ки кришашам уже дорад. ремонти хона ремонт кардагӣ неста ремонт шахто мекунем ва ҳуҷҷатҳои хона 100% обсфед дорад мега дӯстони азиз. наздикии роҳи калон аст ва тарафи бешкапай мега соҳибаш мактаб ва дигар чио мега ҳастай. мактаби нав мега сохтесиян. хоб дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 137 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдои хубам дорад. Промой якумаш рақамои TCL Тоҷикистон ахираш 03, дуюмаш рақамои Россия Промой ва WhatsApp дорам. кадоми шумо ки мехарен ки ягон маълумот хоҳед агар фаҳмида рақамода занг занед бештари маълумотша гирен. нархи хона 137 бо муомила ва савдо дорад. хонаи навсохт ҳамаи проектшуда фақат рангу борш мондаги дига ҳамаи корош кадаги астае. ягон саволтон боша марамат занг занед агар ягон хонаи фурӯшӣ ки замин мошин дошта бошен хоҳен дар канали мо фурӯшда монданда ин ҳами рақами боло будада 20 роӣ кунен мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мегузорем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар пеши қараболо дӯстон азиз кӯчаи Димитриевда. шаҳри бохтар қараболо кӯчаи Димитриев. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона ошхона баня кухни калидору ва пешхона навесае. хонаи рақами 139 дӯстон азиз хона бо ҳама чизи чораш бо ҳамаи шароитҳои муҳайё дӯстон азиз хона ремонтҳои беҳтарин дорад. дар дуни хона яъне ки баня душ калидор ҳаста бо дар беруншам ҳоҷатхона ва дигар чизо дорад. хона обшин бо ҳамаи замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастрош намагат фурӯхта мешавад бо нархи 450 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдош дар назди хона. промои рақамҳои соҳибшон кадоми шумо ки мехарем бештари маълумоти пурра ва аниқша аз худашон гирем. ва дӯстон азиз ногуфтам ки шумо агар аз ҷое ки хона замин квартира ки лозимад дар комментария мо нависед агар ки мо ёфтем аз видеои оянда дар аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фидавсӣ яъне ки Султони Кабир. духонага квартире ҳастае ки дар чорум мошина қарор дорад 40 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дорад дӯстон азиз. квартира мегӯяд яъне ки бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад срочная. нархи квартира мегӯяд 350 000 сомонӣ аст мегӯяд соҳибшон бо муомила ва савдош мегӯяд дар назди хона. рақамҳои вавилони соҳибшон кадоми шумо ки лозим аст маълумот дига маълумотша гирем дӯстон азиз. хона дар шаҳри Душанбе Султони Кабирдай ремонтҳои беҳтарин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дар комментария бисёр хоҳиш кардам ки аз территорияи Сахват ё ки Султони Кабир квартира монем на баъди шумо гуфтагитон ба мо пешниҳод чид маълумот дига маълумотша аз худашон гирем. боз мегӯям агар шумо дар махали квартираи фурӯшӣ хонаи замини холӣ ягон аппарат ягон техника ягон маҳсулот чизе ки барои реклама кардан бошад марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои боло буда 20 роӣ кунем мо дар видеои оянда фурӯш реклама мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки аз территорияи Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ пеши части 3502 мега соҳибаш. территорияи Душанбе шаҳраки Исмоили Сомонӣ пушти части 3502 сари роҳда. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ ҳастад дӯстон азиз ки об ва свет ҳастае ҳоҷатхона ошхона баня кухни агарод ва гаражи ҷои мошинмониам мега дорад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона мега 100% ва алишам меша мега ба квартира кати яъне ки пешниҳод ки вариантитонам. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ремонтшам ремонти хуб аст медори фақат зиндагӣ мекунӣ. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 400 000 сомонӣ ки бо муомила дорад ё ки ба квартира аз Душанбе алиш мешавад. нархи квартира 400 бо савдо дорад. маълумот дига маълумоти пурра ва аниқ аз рақамои пойма метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар Красинкада. шаҳри Ваҳдат Красинка. духонага квартира ҳастае ки дар чорум мошина қарор дорад 55 квадрати метре бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дорад. доми чор ошхона дӯстон азиз дар чорум мошина. нархи квартира мега 300 000 сомонӣ аст мега соҳибаш бо хай агар ки шумо харида бошед мумкин ки муомила нашуд арзон кардане ки ягон чи гуфтагӣ нестае. шаҳри Ваҳда дар Красинка дом мега дар чорум ошхона аст дӯстон азиз. ами домшане ки нагуфтам ки чандум ошхона аст ки дар чорумаш қарор дорад. ремонтош ремонтои беҳтарин
термис, кондиционер, кухня, гарнитур ва ванна ҳама чиз дора. Общем, квартира 100% барои зиндагӣ тайёр аст. нархи квартира 300 000 сомонӣ. рақамошо мегафон аст. кадоми шумо ки мехарем бештари маълумотша гирин. ва аз куҷое ки ба шумо квартира, хона, замин, мошин ки лозима дар комментария мо нависен. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, Ленинск район. Дӯстон назди бозори давлати Зафар гуфтагӣ аст. Общем, территорияи Рудаки да. خب دو خونگاه کوارتیر است که در 5 ماشینه قرار دارد. 50 کوادراتی متر دوستان عزیز، نزدیک بازار. خب 50 کوادرات آب سوید است میگه سویبوش، داکومنتوش 100% با همه مبلش میگه، یعنی که متیم. دام خودش 6 آشانه است در 5 کوارتیر ما قرار دارد. نرخش میگه 275 روسومانی است میگه سویبشون با معامله دارد. خونه ریمونتوی بهترین با همه شرایط زندگی با اینچنین ҳуҷҷатчам 100% будааед. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмида, дар рақамҳои поёнбуда занг занед, бештар маълумотша аз худашон гирем дӯстон азиз. хоб бозам такрор мегирем, узри зиёд дӯстон азиз, навора то охираш тамошо кунед. аз шумо хоҳиш ки навори моро дар WhatsApp имо падишаш кунед. агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошем барои реклама кардан, марҳамат дар рақамҳои болобуда роӣ кунед. нами 1220 имо WhatsApp пайваст дорад, мо реклама мекунем. лайка фаромӯш накунед гузорем. мегзарем ба наҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар Шаҳбур дӯстон азиз. Шаҳбур чанд намедонам, ноҳияи Данғара Шаҳбур гуфтагӣ аст. 12 сотих замин маҳсулот дорад ки примерно як 4-5 дар хона фундаменташ рехтагӣ аст дӯстон азиз. гирд ва нашта одамо зиндагӣ доранд. нархаш мега 38 аст, бо савдо мешавад ва рақамошон аст Вавилон, Мегафон дӯстон азиз, мегафони холӣ бидаем ва WhatsApp. нархи 38 бо муомила доштаем. марҳамат дигар маълумотои пора аз рақамошон азиз, фақат одамони харидор мега бехута мега нороҳат накунанд, срочная. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст ки срочная қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, рӯпарои Носири Хисравда. як хонага квартира аст ки ду хонага ҳам карда мешавад. дар 8 мошина қарор дорад, 43 квадрати метр. дӯстон азиз, домдоми нав аст мегӯяд, мақсад ки бинои замонавӣ аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хоб метавонӣ ки ремонта кунӣ. нархаш мега 185 русумонӣ аст дӯстон азиз, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ поён аст, бо мақсад ки типа ранги супермаркет ва дигар чиё мешавад. 185 русумонӣ аст, бо хай муомила ва савдоша мекунен. бо ҳамин духонагам дора, ҳамин яка метавонед дар ҳамин яка муроҷиат кунед, бо духонага ва дигар варианташам дорад. рақамошо 985 Вавилон. кадоми шумо ки мехарем бештари маълумотша агирем, фақат лайка фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар 8 микрорайон дӯстон азиз. духонага квартира аст ки дар якум мошина қарор дорад, 70 квадрати метр, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис ва ремонтҳои беҳтарин дорад. кухня, гарнитурам дорад. духонага дар якум мошина 70 квадрат, яъне ки проекти сехонага аст дӯстон азиз, метавонед кунед. ва нархи квартира 350 аст, бо муомила дорад. рақамҳои билайни соҳибшон аст, кадоми шумо ки лозим аст, марҳамат занг занед, бештари маълумотша аз худшон гирен. ва агар шумо дар маҳалли хона, замин, квартира бошад, марҳамат роҳ кунед, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.